Портер навбати вагон 2008. Интеркулер 110 000 сом бо савдо мешавад. Ду электропакет, центрозамок, переключатель боковинкаҳо ҳаст. Намуди салон. Намуди салон спальникаш нест, потолокаш тоза, пробег 261 000 та, анҷи прибору кондитсионер, обогрев сиденья, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст. Скорость механик, намудои торпеда. Намудои сиденья, мани бирка. Мана ин бирка. Баллоно протекторош средний ҳолат. Баллонои пеш средний ҳолат. Баллонои пушт лекин тоза. Баллонои пушт тоза. Нақс. Ане? Вот еще видео. Может, вам понравится. Намудои обшивка. Намудои торпеда. Хеле ки гуфтем, аз маълумчи бояд бо такрор мекунем. Номери телефон қатӣ. Номери телефон қатӣ. Номери телефон 739 70 90. Интеркулер 2008 вагон 110 000 сом бо савдо мешавад. Портери навбати вагон 2007, инам 824 24, портер интеркулер 90 000 сом бо савдо мешавад. Рафтем салон. Интеркулер 14 мана. 4 электропакет ҳаст, блокатори ойнаҳо ҳаст, центрозамок, переключатель боковинка, переключатель боковинка, намудои салон, намудои салон. Потолокҳо тоза, пробег 98 000. Анчи хеле 98 000. Анҷа кондитсионер, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст, скорость механик 5 таи. Скорость механик 5 таи, ин намудои салон. Намудои салон, мана ин биркаш. Мана ин бирка. Хуб, саломо. Баллонои пушт, баллонои пеш, протекторош тоза. Баллонои пушту баллонои пешта ҳамаш протекторо беҳтарин ҳолатанда. Хуб. Айси нишон дода мешавад ми? Айси нишон дода маънош нест. Ҳозир маълумотшо бояд такрор мекунем. Портер 14, интеркулер 2007, 824 24, 90 000 сом бо савдо мешавад. Портери навбати вагон 2002, 824 24, портер 14, CRD 126, 95 000 сом бо савдо мешавад. Ду электропакет, центрозамок ҳаст. Переключатели боковинкаҳо инҷанда. Намудои салон, сиденьяҳо, сиденьяҳо тоза, потолок, потолокҳоям тоза, нақс. Пробег 120 000 та нишон додааст. Анҷа кондитсионер, обогрев сиденья, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст. Скорость механик 5 таи. Намудои торпеда, намудои торпеда. Мани биркаш. Мана ин бирка. Намудои салонҳои пуштам тоза мана. Салонҳои пушт тоза. Намудои пушт, мана намудои пушт. Баллоношам ҳозир бо мегӯем. Баллоно протекторо калон калони хушрӯ. Просто покадаги неми лоими зема. Баллонои пуштам зӯр. Обшивкаҳошам тозӣ нағз. Обшивкаҳо. Намудои торпеда. Ҳозир маълумотро бояд такрор мекунем. Маълумотро такрор кунем. Хуб, CRD 126 Портер вагон 2010 824 26 24 Портер 4 дара 95 000 бо савдо мешавад. Мошин авти вагони 2006 Hyundai Libero 737 0080 618 45 40 105 000 мотор простой интеркулер кондитсионеру ҳама чизи 100% кор мекунад, ABS дорад. Рафтем салон ба. Ду электропакет, переключатель боковинка ҳаст. Намудои салон, намудои сидени, спальникаш ҳаст. Спальник ҳаст, потолокҳо тоза, пробег 84 000 нишон додааст. 84 000 нишон додааст. Ман намудои приборо. Скорость механик 5 ти, скорость механик 5 ти. Мани бирка. Намуди балонҳои пеш мана топа тоза, беҳтарин ҳолат. Балонҳои пушт мана дандонош ҳамаш тозӣ нағз, беҳтарин. Арои дархосте ки бародаро Honda Libero гуфтам мана. Намудои борт. Намудои борташ. Балонҳои пушт, балонҳои пеш ҳамаш зиёд. Намудои обшивка. Намудои обшивка, намудои торпеда мана. Ҳуҷҷатош ҳамаш 100% як сола. Ҳозир бояд бо маълумот такрор кунем. 105 000 Honda Libero 2006 вагони 737 008 618 45 40 мотор интеркулер простой. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Портер набуди вагон 2011 CRD 126 888 94 18 95 000 бо савдо мешавад. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, переключатель, боковинка, спальникаш ҳаст, сиденье салафан, пробего 156, прибор кондиционер, обогрев сиденья, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст, скорость, как обычно, механик, как обычно механик, мана бирка, балонош, мана балонош. Хайр, пушташи нишон додан, нишон доданам маънош нест, хотя мана ҳамҷо маълум. Ай, сиёз бояд нишон диҳем. Намудои торпеда мана. Потолокҳо, потолокҳо тозӣ нағз. Спальникош. Спальникош бояд бо маълумот такрор кунем. Вагон 2011 78 94 18 CRD 126 95 бо савдо мешавад. Портер навиди CRD 126 вагон 2009 2009 90 000 бо савдо мешавад. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок ҳаст. Намудои салон, спальникаш нест, борташ дароз, потолок средний ҳолат, сиденьеҳо тоза, пробегаш 240 000 нишон додааст. Кондитсионер, обогрев, обогреваш нест, противотуманка ҳаст. Скорость механик, скорость механик. Мани намуди, мани беш. Биркаош. Хуб, намудои балон. Хай, инҷа ҳозир савдо рафтааст. Авз мегирем. Намудои обшивка, намудои торпеда. Намудои торпеда. Намудои балони пеш. Ҳозир бояд бо маълумот такрор кунем. Сиарду 126 2009 90 ҳазор кисиам. Бо савдо мешавад 990 00 19. Бонгои навбатӣ вагон 2013 772 22 11 115 ҳазор кисиам бо савдо мешавад. Ду электропакет центра замок, переключатель боковинкаҳо ҳаст. Спальникаш нест, потолокҳо худотон дидостон. Намудои сидени беҳтарин. Пробег хай анҷа ҳозир пробегша мебинем. То есть вай нест. Кондиционер, обогрев сидени ҳай, обогрев боковинка ҳай, противотуманка нест наки. Скорость механик шиштаи. Скорость механик шиштаи. Борбардориш ҳам ҳозир мебинем. Так. Ман ин берикая. Борбардоришам инҷо навиштагӣ мана. 3.5 тон. 3.5 тон. Балоно протектораш тоза зӯр. Балонои пуштам тоза зӯр нақс. YouTube. Намудои борт мана. Протектори пушташам тоза зӯр. Протектори пешаш беҳтарин. Намудои обшивка, намудои торпеда. Ҳар потолокҳои худосон дидостон беҳтарин. Ҳоло маълумоти бояд такрор кунем. Вагон 2013 772 22 11 Бонго 3 115 ҳазор кисиам бо савдо мешавад.